табиати нотакрор, обу ҳавои мусоид ва истироҳатгоҳҳои замонавӣ дар Тоҷикистон аз ҷумла дар дараи Варзоб саёҳати касро комил ва хотираҳои гуворо дар хаёл боқӣ мегузорад. Меҳмонону намояндагони ташкилоту созмонҳои бо нуфузи ҷаҳон, иштирокчиёни конференсияи дуюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 ки давоми рӯзҳои охир дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе қарор доштанд, санаи 9 моҳи июни соли ҷорӣ ба мавзеъҳои нотакрори сайёҳӣ ва истироҳатию фароғатии дараи Варзоб ташриф оварданд. ман Аҳмад Одил аз Ироқ ҳастам. Ин сафари аввалинам ба Тоҷикистон аст. дар ин муддате ки дар Тоҷикистон қарор дорам, аз пойтахти кишвар сар карда бо чандин маконҳои зебои дигар ва минтақаи Варзоб дидан кардем. Аз тамошои табиати дилфиреб мафтун гаштам. Ояндаи дурахшонеро ба мардуми Тоҷикистон таманно мекунам ва дубора ба ин ҷо меоям. Мы представляем медицинский сектор российской делегации на форуме воды. мо дар конференси дуюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ҳамчун намояндаи соҳаи беҳдошти Федератсияи Россия иштирок намудем. Аз обҳои нӯшокиву табобатии Тоҷикистон дидан намудем ки барои зиндагии инсоният бисёр муҳим мебошад. тавре мо маълумот пайдо намудем, табиату оби ин гӯшаи Тоҷикистон ҳамарӯза барои барқароршавии саломатии даҳҳо нафар сабаб мегардад. албатта бояд ҳамкориҳо дар самти обу беҳдошт равнақ дода шавад ва ҳарчи бештар имкониятҳои табииро дар якҷоягӣ барои амалигардонии барномаи иқтисоди сабз истифода намоем. Очень насыщенная, очень богатая, очень необычная и вода, и люди. айни замон дар ноҳияи Варзоб ки дар наздикии шаҳри Душанбе ҷойгир шудааст, зиёда аз 580 иншооти хизматрасонӣ барои сайёҳон мавҷуд мебошад. маҳз имконоти муфид ва шароити замонавӣ ин мавзеъро ба як макони дӯстдоштаи сокинони мамлакат ва сайёҳони хориҷӣ табдил додааст. My name is Mr. Musa Grayson Mseli. I'm from Tanzania. бисёр хушҳолам ки аз ин гуна манзараҳои ғайриоддӣ дидан мекунам. ин қадар дил мебарад обу ҳаво ва табиати рангини ин ҷо. дар хусуси конференс мехоҳам бигӯям ки фарогири яке аз мавзӯъҳои асосии ҷаҳони имрӯз буд ки дар сатҳи ниҳоят баланд ташкил гардид ва он як қадами асосие буд барои омодагиҳо ба конференси Созмони Милали Муттаҳид дар соли оянда ки дар шаҳри Нью-Йорк баргузор хоҳад шуд. бо истифода аз фурсат ба мардуми меҳрубони Тоҷикистон сипоси бешумор иброз медорам. давоми солҳои истиқлолияти давлатӣ ба рушди соҳаи сайёҳӣ дар мамлакат таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардида, шароиту имконоти хизматрасонӣ тадриҷан дар ин самт беҳтар карда шуд. Hi, my name is Rebecca Reagan. номи ман Ребекка Рейган аз Амрико ҳастам. Тоҷикистонро бо фарҳангу санъату таомҳои миллиаш дӯст доштам. аз тамошои кӯҳҳои баланд, гулу гиёҳҳо ва манзараҳои нотакрори ин сарзамин лаззати нотакрор бурдам ва умедворам боз ба Тоҷикистон ташриф биёрам. Bees, I love it. ба муносибати ташрифи меҳмонон барномаи фарҳангӣ баргузор гардида, имкониятҳои сайёҳии минтақаи Варзоб муаррифӣ карда шуд. ҳамзамон дар ин ҷо меҳмонон бо намунаи ҳунарҳои мардумӣ шинос гардида, аз пазироии самимӣ ва меҳмоннавозии тоҷикона хушҳолу сипосгузор буданд. номи ман Кумар аз Ҳиндустон. чун фаъолияти мо ба коркарди об алоқамандӣ дорад, аз ин хотир айни ҳол дар Тоҷикистон қарор дорем. дар аввалин ташрифам ба ин ҷо аз табиати дилрабо, фарҳанг, таомҳои миллӣ, рақсу сурудҳои тоҷикона лаззат бурдам ва ҳатман дубора ба ин мавзеъҳо хоҳам омад. Форум тоже прошел очень плодотворно, очень. мо дар конференси сатҳи баланд бо даъвати Тоҷикистон иштирок кардем. ин чорабинӣ бисёр дар сатҳи баланду таъсирбахш баргузор шуд ва бениҳоят шодем. маконе ки мо ҳоло қарор дорем дар ҳудуди Варзоб, осоишгоҳи хоҷаоби гарм, бениҳоят табиати зебо, ҷангал, оби нӯшокии тозаву диданӣ дорад. мо бисёр хушҳолем, шодем, таассуроти гуворо бардоштем. барои ҳамин оянда ҳамроҳи аҳли оила ба ҳайси сайёҳ албатта ба Тоҷикистон меоем, зеро табиати зебо, оромиву осоиштагӣ, мардуми меҳмоннавози ин сарзамин бисёр хушам омад.
хороший, чистый, минеральный, экологический. И мы очень довольны. дар тоҷикистон беҳтар гардидани сатҳи инфрасохторҳои сайёҳӣ ва қабулу хизматрасонӣ босифат ба меҳмонон заминаи асосӣ барои рушди соҳа фароҳам овард. Пьетро Пипи ҳастам, намоянда аз Италия. аз миёни он қадар зебогиҳое ки мушоҳида кардам, дар ҷойи аввал ин меҳрубонӣ, меҳмонпазироӣ ва самимияти беандозаи мардуми тоҷик аст, ки аз ин миннатпазирем. аввалин сафар аст, вале охирон не. ҳамчунин меҳмонон таомҳои миллии тоҷикиро озмуда бо намудҳои гулу гиёҳҳои шифобахши кӯҳсори тоҷикистон ва дигар дастовардҳо шинос шуданд.